Рӯзи 29 марти соли ҷорӣ дар толори муассисаи давлатии телевизиони Сафина маросими қуръакашии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи якум баргузор гардид. Маросими мазкур бо иштироки намояндаҳои Лигаи футболи Тоҷикистон, Федератсияи футболи кишвар ва намояндаҳои 13 дастаи узви иштирокчии мавсими имсолаи мусобиқа ва сарпарастони расмии Лигаи аввали кишвар барпо гардид. Сараввал барои аз ҷиҳати иқтисодӣ боз ҳам беҳтар гардонидани сатҳу сифати баргузории бозиҳо дар давоми мавсим миёни Лигаи футболи кишвар ва ширкати Паримач шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. Намояндаҳои ҳарду ҷониб дар ин маросим расман ҳамкориро шурӯъ намуданд ва ширкати Паримач сарпарастии асосии рақобатҳои ин мавсимаи Лигаи якумро бар зимма гирифт. Имрӯз тибқи нақшаи кории Лигаи футболи Тоҷикистон маросими ба имзорасонии созишномаи ҳамкорӣ бо яке аз ширкатҳо, ширкати Паримач Тоҷикистон, ки сарпарасти бозиҳои Лигаи футболи Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи якумро дар мавсими 2024 ба зимма дорад, ба имзо расид ва албатта ман миннатдорӣ ва сипоси бепоёни хешро ба роҳбарияти ширкати мазкур баён мекунам барои ҳамкорӣ ва умедвор ҳастем, ки он талабот ва ӯҳдадориҳое ки ҷонибҳо ба зимма гирифтанд дар як сатҳи зарурӣ албатта иҷро мегардад. Мусаллам аст, ки ба афзун ёфтани шумораи дастаҳо дар ҷадвали Лигаи олӣ, ду дастае ки аз хонаи аутсайдерони мусобиқаи мазкур бояд ба Лигаи якум меомаданд, ин дастаҳои Регар Тадаз ва собиқ Хатлони Хатлон буданд, ки дар он ҷо боқӣ монданд. Ҳамчунин аз миёни дастаҳои Лигаи якум бо ба ишғол кардани мавқеъҳои аввалу дуюм тимҳои Панҷшер ва Истаравшани шаҳри Истаравшан ба Лигаи олӣ роҳ ёфтанд ва бо сабаби ба мушкилиҳои хоса дучор шудани дастаи Файзканд дар Лигаи олӣ, тими Барчӣ ҳамчун ишғолкунандаи мавқеи сеюми ҷадвали Лигаи якум ба таври автоматӣ ивазкунандаи Файзканд дар Лигаи олӣ гардид. Нисбати дастаҳои Лигаи олӣ, ки шумо қайд кардед, қаблан ҳам ба маълумоти мухлисони азиз инро гуфтанӣ ба маълумоти онҳо расонида будем, ки боз ҳам бо риояи қатъиёнаи принсипҳои варзишӣ дастаи Панҷшери ноҳияи Балхӣ ҳамчун ғолиби Лигаи якум ва дастаи Истаравшани Истаравшан ҳамчун дастае ки зинаи дуюмро ишғол кард ба Лигаи олӣ роҳхат гирифт. Дастаҳои Регар Тадаз ва Вахши шаҳри Бохтар бошад, мавқеи худро дар Лигаи олӣ нигоҳ доштанд, вобаста ба он ки дар асоси қарори Кумитаи иҷрои Федератсияи футболи Тоҷикистон шумораи дастаҳои Лигаи олӣ аз 10 то 12 зиёд карда шуд ва дастаҳое ки дар Лигаи якум зинаҳои минбаъдаро ишғол карда буданд, яъне Ҳулбуки Восеъ ва Моҳири ноҳияи Ёвон, азбаски барои баромад дар Лигаи олӣ ҳам аз ҷиҳати инфрасохторӣ, ҳам аз ҷиҳати юридикӣ, ҳам аз ҷиҳати таъминоти молиявӣ ҳоло ҳозир омода нестанд, бо назардошти ҳамин принсипҳо дастаи Регар Тадаз шаҳри Турсунзода ва Вахши шаҳри Бохтар мавқеи худро миёни дастаҳои Лигаи олӣ нигоҳ доштанд. Рақобатҳои Лигаи якуми ин мавсим аз рӯи интизориҳо дар қиёс ба мавсими гузашта аз рӯи сатҳу сифат ва тарзу тарҳи баргузории мусобиқа бояд беҳтар сурат бигирад. Тибқи қарори Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон мавсими соли 2024 бо иштироки 13 даста ва дар ду марҳила ташкил ва баргузор мегардад бозиҳои имсола ва умедвор аз он ҳастем, ки мухлисон ва ҳаводорони футболи клубӣ, хосатан мухлисон ва ҳаводорони дастаҳои футболи Лигаи якумро бозиҳои ҷолиб, диданӣ ва рақобатҳои пуршиддатро интизор аст ва умед аз он мекунем, ки бозиҳои имсола дар як сатҳи зарурӣ ташкил ва баргузор хоҳанд гардид. Имсол Лигаи якуми мамлакат бо иштироки 13 даста баргузор мешавад. Ҳамчунин дастаҳое ки аз Лигаи дуюм роҳхати Лигаи якумро ба даст оварданд, онҳо низ иштирок менамоянд ва фикр мекунам, ки нисбат ба мавсими қаблӣ имсол дар Лигаи якум рақобатҳо ҷолибтар хоҳанд буд ва ҳамзамон бояд ишора намоем, ки тибқи дастуру супоришҳо ба он талаботҳое ки ҳастанд, варзишгоҳҳои Лигаи якум, дастаҳое ки дар Лигаи якум иштирок мекунанд, онҳо бояд ба талаботҳо ҷавобгӯ бошанд. Ҳар як даста аз марҳилаи литсензиякунонӣ гузошта мешавад ва қабл аз оғози бозиҳои Лигаи якум тамоми варзишгоҳ як бори дигар аз тафтиш мегузаранд, то ин ки онҳо ба талаботҳои гузарондани бозӣ ҷавобгӯ бошанд. Ба ҳамин хотир фикр мекунам, ки ин мавсим мо як рақобатҳои ҷолиб ва бозиҳои диданиро дар Лигаи якум хоҳем дид. Умуман, ҳар як мавсим дар Лигаи якум бозиҳо хеле ҷолиб ҳастанд ва он дастаҳое ки ҳастанд, бештар бигем, дастаҳое ҳастанд, ки дар шаҳру ноҳияҳо мухлисони хеле ҳам зиёдро доранд ва бо дастгирии ҳаматарафаи худ бозиҳо хеле ҳам ҷолиб мешаванд. Ба ҳамин хотир ман фикр мекунам, ки дар ин мавсимам мо яке аз мавсимҳои бобарор ва ҷолибро тамошо хоҳем кард. Имсол барои чанде аз дастаҳои лигаи дуюм бо сабаби дар боло зикршуда имконият фароҳам омад, ки ба таври худкор бар лигаи якум роҳ ёбанд. Қаблан фақат аз роҳёбии дастаҳои Саразм ва Сардор хабарҳои расмӣ расонаӣ шуда буд ва бо тағйироти охир дар ҷадвали лигаи олӣ шароит фароҳам омад, ки дастаҳои дигари лигаи дуюм аз қабили Сомони Данғара ва дастаи Ёқут, собиқ Ваҳдати шаҳри Ваҳдат, ба лигаи якум баргашт намоянд. Аз ҷиҳати чемпионати имсола миёни дастаҳои лигаи якум ҳаминро қайд карданиам ва ин боиси хурсандиам аст, ки се даста аз миёни иштирокчиҳои лигаи дуюм ба мусобиқа ба лигаи якум ҳуқуқи иштирок карданро пайдо карданд. Инам бошад дастаҳои Саразми шаҳри Панҷакент, дастаи навташкиле, ки дар соли сипарӣ гашта ғолиби лигаи дуюм дар минтақаи Душанбе гашта буд, соли сипарӣ гашта зери номи Регари шаҳри Турсунзода баромад мекард, имсол номи даста Сардори шаҳри Турсунзода шуд ва баъд аз танаффуси тӯлонӣ дастаи Сомони Данғара ба лигаи якум баргашт. Ногуфта намонад, ки барои мо ҳамчун масъулин беҳад муҳим аст, ки рафту баргашт умуман байни лигаҳо ҳатман бояд бошад, яъне он дастаҳое ки роҳхат пайдо карданд, ба лигаҳои боло истода баромад кунанд, дастаҳое ки ҳуқуқ пайдо кардагианд, имконияти дар лигаҳои якум ва олӣ баромад карданро дошта бошанд. Ин нишонаи он аст, ки рақобат аст миёни дастаҳои ҳам лигаи олӣ, ҳам лигаи якум ва ба мо хеле муҳим аст, ки он дастаҳое ки дар лигаи дуюм ҳам баромад мекунанд, дар назди худ як вазифаҳои аниқ гузоранд, яъне пайдо кардани роҳхат барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи болотар. Ба ҳамаи дастаҳо барори кор, муваффақият ва натиҷаҳои хуби варзишӣ орзумандам ва умедвор ҳастем, ки бозиҳои имсола, ки санаи 20 апрели соли ҷорӣ оғоз меёбад, дар як сатҳи зарурӣ оғоз меёбад ва баргузор хоҳанд гардид. Вобаста ба талаботҳои нав дар мавсими имсолаи футболи кишвар, шароитҳои баргузории бозиҳои хонагӣ ва сафарӣ бояд дар сатҳи олӣ бошанд. Махсусан сабзаи майдон, курсиҳои минбари мухлисон, равшанидиҳӣ ва утоқи либосивазкуниву дигар шароитҳо, ки ба ин метавонем мавзӯъҳои сафарбаркуниву хароҷоти молии онҳоро дохил намоем, бояд тамоман бемушкилӣ бошанд. Оё дастаҳои навкор ва дастаҳое, ки қаблан чунин мушкилиҳо доштанд, омода ҳастанд, ки ин мавсим бе ягон мушкилӣ бозиҳоро пушти сар намоянд? Ҳар як дастае, ки дар лигаи якум бозӣ хоҳад кард ва роҳхат гирифтанд, онҳо бо сарпарастони худ, бигем, омодагии ҷиддӣ истодаанд ва фикр мекунам, ки ин мавсим ҳар як даста талош мекунад, ки бо мушкилиҳои молиявӣ рӯбарӯ нашавад, зеро қариб ки ҳар як даста ба худ сарпарасти махсусро дорад ва онҳо дар давоми мавсим ин тимҳои навкори лигаи якумро дастгирӣ хоҳанд кард. Ҳамин сол дар дастаи Саразми шаҳри Панҷакент бо мураббӣ Фузайлов Раҳматулло, ки айни ҳол тамрину машқу тамрин карда истодаанд бачаҳо, хеле тайёриҳои хуб дида истодаем мо. Хай, дар бозиҳо кӯшиш мекунанд, ки бачаҳои мо варзишгарои мо бозиҳои хубро нишон диҳанд. Футболбозон аз ҳисоби футболбозони маҳаллӣ ё ин ки ягон трансферҳо аз минтақаҳои дигар ба миён омаданд? Ҳозир як се нафар аз дастаҳои ҷумҳурӣ мо гирифтаем ва мондагӣ боқимондаи варзишгарон ҳамаш аз худи дастаи саразми шаҳри Панҷакент аз маҳаллӣ мебошад. Харҷномаҳое ки аз ҷониби дастаҳо пешниҳод гардидааст барои баргузории бозиҳои мавсими имсола, фикр мекунам, басандагӣ мекунад ва омодагиҳои варзишгоҳҳо албатта ҷараён дорад ва ман фикр мекунам, ки он ширкатҳо ва сарпарастое ки дастаҳоро зери сарпарастӣ қарор гирифтаанд ва зимма гирифтаанд, барои дар мавсим бо як дар як сатҳи зарурӣ иштирок намуданашон мусоидати фаъол мекунанд. Акнун чӣ гуна ишора кардем, ин мавсим дар лигаи якум 13 дастаи иштирокчӣ миёни худ мубориза мебаранд. Ҳоло пеш аз оғози рақобатҳо гуфтан душвор аст, ки кадом дастаҳо муддаии асосӣ ҳастанд, чунки аллакай тимҳои аз лигаи дуюм омада барои роҳ ёфтан ба лигаи олӣ омодагии ҷиддӣ мебинанд. Махсусан дастаи саразми Панҷакент, ки баробари роҳ ёфтан ба лигаи якум ҳамакнун аз мураббиҳои кордон ва футболбозони таҷрибадор кор мегирад. Махсусан ба симати сармураббигӣ даъват шудани Раҳматулло Фузайлов ин аз нақшаҳои ҷиддии саразм дарак медиҳад. Айни ҳол мо варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакентро ба пуррагӣ таъмир карда истодаем, ки бо дастгирии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода мебошад, ки ҳама ҷои варзишгоҳро таъмир карда истодаанд. Дастаи Сомони Данғара низ аз зумраи дастаҳои муддаӣ барои роҳхати лигаи олии мавсими оянда аст. Сифати бозӣ, шароитҳои даста ва тамрингоҳу будубоши ҳайати тим оё ба бархӯрдҳои беамони лигаи якум омода ҳастанд? Дастаи мо айни ҳол ана майдони ана варзишӣ, ана ҷои ивазкунии сари либосҳо ҳама дар ҳолати таъмир рафтаиста. Мо бекамбудӣ ана мавсими имсоларо паси сар мекунем. Омодагиҳо чӣ гуна? Омодагиҳо дар сатҳи олия. Мо аз дастаи аз ана лигаи дуюм ана як сазовори ҷои аввал шидем. Соли гузашта ана ҷоми раиси вилояти Хатлонро гирифтем. Ана дар як мавсим сазовори ду ҷоиза гаштем. Иншоалло тайёриҳо сатҳи олӣ да. Хуб, ҳайати футболбозон аз ҳисоби футболбозони маҳаллӣ ё ин ки аз ҳисоби футболбозоне ки аз минтақаҳои дигар ҳастанд? Ҳайати бозингарон ҳамаш аз ҳайати ноҳияи Данғара хичанд, ягонта аз берун гирифтагӣ нестем, аз ягон команда дигар даъват кардагӣ нестем. Ҳамаш анамо бозингарои маҳаллии ноҳияи Данғара хичанд. Мақсади асосӣ дар лигаи якум имсол фақат таҷриба гирифтан аст ё ин ки роҳ ёфтан ба лигаи олӣ? Насиб кардагира ниятмон ҳамие ки боз ранги соли пешина такрор кунему сазовори ҷои аввал дар лигаи олӣ бироем, якум бироему роҳхат ба лигаи олӣ бигирем. Маросими қуръакашии оғози мавсими лигаи якум ҳамакнун намояндаҳои ҳамаи дастаҳои ҷадвали мусобиқаро ба ҳам овард ва бозиҳои аввал рақибони якдигар ва тартиби ҷадвали мусобиқа муайян гардид. Субҳон Хуҷамов ва Ҷамшед Исмоилов, собиқ футболбозони кишвар, дар назди сабади маросими қуръакашӣ буданд ва як-як дастаҳоро берун мебароварданд, ки дар натиҷа дар рақобатҳои аввал дастаи Моҳир бо Саразм, Ёқут бо Шодмон, Сарои Камар бо Файзканд, Сомон бо Сардор, Ҳулбук бо Сарҳадчӣ ва Исфара бо Душанбе бархӯрд мекунанд. Ҳамин хел маросими қуръакашии мусобиқаи лигаи якуми кишвар дар як фазои хуб хотима ёфт ва намояндаҳои дастаҳо ба якдигар дар рафти мавсими имсола барору комёбиҳо хостанд. Дар мавсими 2024 таманно дорем мо якҷоя бо дастаҷамъона, бо талошҳои якҷоягӣ ва бо иттифоқи якҷоягӣ метавонем, ки боз ҳам футболи бошгоҳиро ба сатҳи баландтар бардорем.